ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷен. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 29 октябри соли 2021 1000 рубл 158 сомониву 60 дирам, $100 1124 сомониву 80 дирам. Дар имрӯзанавормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. Нархҳо аз 60 000 сомонӣ сар мешавад. Барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтиса бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумо дар кора. Бисёри бад гап намезанем, рафте. пеш аз саршавии навор, дӯстони азиз, як эълон ҳаст. Хонае ки ба иҷора спорида мешавад дар Домпечат, яъне маркази шаҳри Душанбеда ҷойгир мебошад. се хонага бо масоҳати 130 метри квадратӣ дар панҷумо шонаи бинои навастройка. дӯстони гиромӣ, хона евроремонт дорад. Ремонти нав, ҳама условияҳош таъмин аст ва ҳар моҳа ба иҷора супорида мешавад. 6000 сомонӣ бояд ҳар моҳ супорен. Ба муддати дароз супорида мешавад, танҳо оилавӣ. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. Аз номи канали Домти Ҷей гап занед. Нобоша навора сар мекунем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода. се хонага квартира бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар чорумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва сабаби фурӯхтан кӯчидан ба Федератсияи Россия мебошад. бо тамоми чизу чорааш мефурӯшанд. нархаш 111 000 сомонӣ алишам мешавад бо якхонага, агар якхонага бошад. дар назди садик ва мактаб ҷойгир аст. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор 5 сотиқ замин, хонаи барак дорад. ҷойгир аст дар ноҳияи Фархор, Ортабизда. нархаш бошад 60 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад дар ноҳияи Фархор. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, территорияи бозори Фаровон. аз Фаровон 1,5 километр дуртар аст. хона аз ду ошонаи иборат аст. боз 140 метри квадратӣ подвал дорад. дар подвал бошад 48 метри квадратӣ гараж аст. якум ошона аз 175 метри квадратӣ иборат аст. 4 дар хона дорад. калидори 11 ба 5, яъне 55 метри квадратӣ калидор мебошад. якта санузел, якта баня. бо ҳамин тавр дуюм ошона дорад. 4 дар хона, коридор, як санузел, як баня. замин аз 8 сотиқ иборат аст. гирди ҳавли маҳкам мебошад. хона тирезаҳои пластикӣ дорад, начаспондагӣ. хона бо нархи арзон фурӯхта мешавад. бо сексияам алиш мешавад дар шаҳри Душанбе. харидори аниқ бошад. дар ҳамин рақамҳо занг занед, ки дар рӯи экран мебошад. опши дӯстони азиз 8 дар хона мебошад. нархаш бо маслиҳат. марҳамат, аз номи канали Домти Ҷей гап занед. дӯстони азиз, кадоме надонад бозори Фаровон дар куҷо ҳаст? байни фабрикаи ширин ва управлени гаида ҷойгир мебошад бозори Фаровон. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Гуриёд. 4 замини даруни ҳавлӣ мебошад. замини обӣ, нархаш 120 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. аз номи канали Домти Ҷей гап занед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, пештара Московский. 3 дар хона дорад. бо калидораш, баняш, 6 сотиқ замин, об ва свет ҳаст. монтажи замонавӣ кардагиай. дуруну берун шкатур дорад. нархаш 200 000 сомонӣ. документош 100%. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 6 сотиқ замин, 4 дар хона, ҷойгир аст дар 9 километр наздикии кирпичзавод. об, свет ҳаст. гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. аз канечкаи троллейбус ҳамагӣ 1 километр раҳ ҳаст.
марҳамат, рақамҳои соҳиби рӯ дар рӯи экранаи WhatsApp доранд. чӣ хеле ки мебинед ай рӯи сураташ хона ремонт дорад. нархаш $24000. замини фурӯшӣ дар ноҳияи 5 8 сотиқ заминаи срочно фурӯхта мешавад бо нархи 115000 сомонӣ. савдоам мешавад дар наздикии замин мактаб ва масҷид мебошад. рақамҳои соҳиби рӯ дар рӯи экранай рақамҳои Россия WhatsApp доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар Гипразем. дар 3-ум блоки ҳамин новостройка ҷойгир аст. худи бино аз 14 ошона иборат мешавад. якум ошона магазин. марҳамат дӯстони азиз, айни ҳол сохтмон дар 7-ум ошона рафта истодааст. барои маълумоти пурра занг занед. рақамҳо дар рӯи экранай. нархи хона 141000 сомонӣ мебошад. ва дӯстони гиромӣ, ҳамин рақамҳо агар занг занед, боз хела варианти дигар доранд дар ҳамин бино. дар 4 домод этаж доранд бо нархи 120000 сомонӣ. этажҳои поёндам аст, масоҳати калонтарам ҳаст. марҳамат, муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар 5-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 8-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. ва дӯстони гиромӣ, чистична с виша мефурӯхта мешавад. срочна назди раҳи Калонай. нархаш 164000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. ду хонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 6-ум ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонт. коробка. худи дом аз 10 ошона иборат мешавад. дар 19-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд ҷойгир аст, рӯпарӯи тӯйхонаи истироҳат. дар назди дом детская игровая площадка, зона отдыха, автопарковка сохта мешавад. боз дар дуруни дом лифтам мешавад. дар наздикӣ дар ҳамин территория ҳама чизҳои лозимӣ барои зиндагӣ ҳаст. ба гуфти соҳибуш. нархи хона 245000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 7-ум ошонаи бинои новостройка. шумо дӯстони гиромӣ, хонаро метавонед ду хонага кунед, барое ки масоҳаташ ҳам хеле имконията дорад. ҷойгир аст дар Колхози Россия. хона бе ремонт. коробка. нархаш 247000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. пешсара Корхонтепа дар комментария се хонага аз доми битонӣ хоҳиш карданд. мутаассифона бародар, маълумоте ки дом аз чӣ сохта шудааст, аз битон ё ки аз дигар чиз, ҳамина маълумоташа гирифтан камтар мушкил мебошад. дастрас карданаш мушкиле. барои ҳамин марҳамат пешниҳод мекунем се хонага квартира бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар 3-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 335000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. Як хонага квартира бо масоҳати 24 метри квадратӣ дар 1-ум ошонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. дар бинои 3 ошонаи ғиштӣ ҷойгир аст. дорои таъмири хуб мебошад. бо оби гарму хунук свет таъмин аст. дар кӯчаи Наврӯз, шаҳри Бохтар қарор аст. нархаш 130000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. ду хонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 4-ум ошонаи бинои советӣ.
хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 9 километри шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. нархаш 310 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, як хонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ, шумоира метавонем ба ҳазур ба ду хонага табдил тиен дар чорумошунаи бинои навастройка. хона бе ремонт, коробка ва ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат. ба хиёлам дӯстони гиромӣ, и дар шаҳрневу раҳи Душанбе Ваҳдат да ҷойгир аст. нархаш 105 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пештара Калхозобод, 2 этажа, 6 дар хона, 6 сотиқ замин, документ 100% мебошад, бо савдо мешавад. дар шаҳраки Балх, кӯчаи Советида ҷойгир аст. нархаш 230 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза наборумон. раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо карден. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳботон бошад.